кормандони фурудгоҳ инро чӣ гуна мефаҳмонанд? Ё Тоҷикистонда? Не, мо дар Узбекистон. бахшиш бародари азиз, ба саволу ҷавоб нагардонда бошем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Фаромӯш накунед ки пагоҳ стоп мешава аллакай. Нафарҳое ки мехоҳем ин амирӯз охирон фурсати шумоае. Комментария видеоро бинен, номери WhatsApp закрепит кардагие, дар телефон сохраниташ кунен ва дар WhatsAppаш салом бинависонен. Барои шумо 70та падаркаи нағз мондагӣ ва ҷудо кардагием. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо манъи вуруд ба Русия барои 3 моҳ ба муҳоҷирони тоҷик. Дар Федератсияи Русия муҳоҷирони тоҷикро, ки дар фурудгоҳҳои Русия аз ҳавопаймо поин мефароянд, бо ишораи он ки онҳо танҳо баъди 3 моҳ метавонанд такроран ба Русия оянд, бозпас ба Тоҷикистон равона мекунанд. Дар ҳамин мавзӯъ яъне ки назорат ҷиддитар шудагиай. Чиқадре ки мо фаҳмонда будем якчанд рӯз пеш, гуфтем ки яке аз причинаҳое ки аз раисҳо мегардонанд, мисол ба Федератсияи Русия ворид шидан намемонанд, обратно ба Ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунанд. Яке аз причинаҳош ба гуфтаи коркунои фурудгоҳҳо дар Федератсияи Русия ҳамин мебошад ки вақте шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Россия берун ки биромад, баъди 3 моҳ ҳақ дорад ки вориди Россия шавад. Бигем ҳамин чиза причина кардесиянд ва баъзе аз нафарҳора бигем обратно ба Ҷумҳурии Тоҷикистон равон кардесиянд. Мумкин аз байни 100 та 10 та 20таш ба ҳамин ситуатсия дучор бишавад ва бозпас ба ватан равона карда шавад. Чанда пеш муҳоҷирони тоҷик бо манъи вуруд ба Русия дучор шуданд, ҳарчанд онҳо аллакай билети ҳавопайморо харида ба фурудгоҳи Русия омада буданд. Кормандони фурудгоҳ инро чӣ гуна мефаҳмонанд? Аллакай якчанд ҳафта инҷониб ҳолатҳое ба таври оммавӣ ба шаҳрвандони Тоҷикистон надодани иҷозати вуруд ба қаламрави Русия дар фурудгоҳи Русия ба қайд гирифта мешавад. Шумо ин чиза як нозукии дигаршам ба назар бигиред ки тамоми нафарҳоро ин сухана намеган. Яъне баъзе аз нафарҳое ҳастае ки ай Россия берун мебирояд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меояд ва баъди 1 ҳафта ё баъди 2 ҳафта обратно бо ба Россия сафар мекунаву аз проверка гузашта вориди Россия мешавад. Вале боз баъзе мушкилиҳое дида мешавад ки нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд мегӯянд ки шумо бояд баъди 3 моҳ вориди Россия мешиден, обратно запретшон мекунанд. Мақсади гапи мо ки ҳозир ҳамин ситуатсияро строго назорат кардесиянд ва рейд ташкил кардагӣ ҳастанд ва ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен ва ҳушёр бошен. Дар ҳолате ки ба фурудгоҳ ҳозир мешавен, саволҳое ки ба шумо пешкаш мекунанд, ба саволҳо хуб ҷавоб дода битонед ва тафтиши телефон вақте ки мекунанд, мисол телефонатонро зброс накунед, чунки инам яке аз минусҳо мебошад барои шуморо аз рейс гардонидан ва обратно ба Ҷумҳурии Тоҷикистон равон кардан. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва саволотон ҷавоб бигиред камтар. Саторзода нависонда: акам аҳамият натед, як хел бахилоша. Ман ба худо намешинохтам шуморо, не ки аз рӯзе шинохтам, хела корома осон кардем. Зинда ва сарбаланд бошен. Нафарҳое ки дуруст мефаҳмед ва дуруст қабул кардагӣ ҳастен, мо баҳри шумо кӯшиш мекунем ки сари вақт информатсияҳои полезниро пешкаш кунем. Аммо нафарҳое ки намефаҳманд гапҳои қабеҳ менависонанд, вора бигзор одам ҳисоб намекунем. Орифзода нависондай: ассалому алайкум. Ман дар Москва будам. Моҳи июн 24 омадам Тоҷикистон. Ба патента пардохт накардам. Август ба пардохт рафта кор кунам. Мешавад пешакӣ шуморо раҳмат. Не, вақте ки шумо пардохт намекунед пули патента, автоматӣ аннулировад мешавад. Як кас нависондае ки шумо Россияда ҳастед ё Тоҷикистонда? Не, мо дар Узбекистон. Самар нависондай: салом акаи Сормон, эфира дар кадом канал мегзаронем? Дар Сомониён тиҷей. Мо чандин бора аллакай хотиррасон кардесем ба шумо ва пагоҳ стоп мешавад. Фурсатон ай даст надода, ҳамин рӯз метавонед ки комментарияро WhatsAppша гирифта дар WhatsApp салом бинависен ва шуморам соҳиби падарка бишен. Як кас нависондай: ака мардум ай коммента, ҳар рӯз тамошо мекунам видеота ки ответ метӣ, не ки вақти комменти мо наёмада ҳолирам. Бахшиш бародари азиз, ба саволу ҷавоб нагардонда бошем.
бисёри вақтҳое мешавад ки мо комментариёро ҳамаша хонда наметонем, аз сабабе ки видео минуташ дароз мешавад, мумкин 20 минут 30 минут шавад, баъд вақти одаморо нагирем, мегем коротка и ясна бифаҳмонем информатсияро тамом. Назаров нависондай: салом бародар, агар уведомление наспорем, патент бекор мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед. Вақте ки трудовой договора бо патент уведомление намекунем, бале ҳамун муҳлате ки додагӣ ҳастанд ва муҳлати муқарраршуда ба охир ки расид, автоматик патентҳо аннулировать мешаванд. Ва аннулировать шудани патент бидонед ки як минусибе ниҳоят калон дорад, шумо дигар то муддати 1 сол патент гирифта наметонем. Баъд як кас нависондай: чӣ хабари хубай, мо тамошо карда наметонем, ютуб кор намекунад, дар як региони Москваем, маҳкам кардан ютуб монад. Ба ҳамин хотир вақте ки ютуба бисёр ҷода маҳкам кардан, мо видео карда будем ва ҳама хотиррасон карда гуфта будем ки аз VPN истифода бубарем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, мара хизмат мебаранд, ман моҳи майда 27 сола шудам. Агар ки 27 сола шидагӣ бошӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.